Викул, правильно. Регистрация сейчас иммиграционной картиш. Так, Гуломова Мауджигул. Так, иммиграционная карта хас, паспорт хас, регистрация хас. Так. Реджабова Шахноза. Севай хас, иммиграционная карта хас, регистрация хас. Мақсади регистрацияш тёр шуда генуне? Так, регистрация чамуга. Ҳозир ка ҳозир 1 минут бесте. Бабай. Так. То якума кудай нолики 11 навистаги. Мақсад то якум метунам бигардан, а? иншоаллоҳ. Баъд ҳоли баба гам мезанам, ин пасолам занг задан. Гуфтан вай, мана паспортомона 1, 2, 3. Пасолам занг задан, гуфтан биён агар даркор шавад паспорт роӣ мекунем, Тоҷикистон даркор шавад, ҳамҷа документашона тӯғри мекунем. Беҳтарин. Беҳад чӣ карастан? Кӯмак карастан бачаҳои посолство, беҳтарине. Занг задан ҳам хеле гуфтам. Қарзошро додӣ ҳозир? Ман қарзо додам. Чанд сум аст? Общий 80. Так, общий 80. Где? Общий сумма найди. Общий буд, короче. Не, ҳозир чанд сум ҳамин суме ки мардум ҷамъ карди чанд сумети? Ҳозир общий 87,780 сум. Бале. Хабарша гав назанем, ман минус кардем. Не, минуша гав зан. Ҳамин чанд кай ки скидка кард, чанд кай ки дарои худо дахл кунанд. мо ҳамина фаҳмондем, ҳоҷӣ буда ҳамин акаи Озарбойҷон. Фаҳмондем чӣ гуфтем вазъияташон безеб. 70,000 метем шона, иншоаллоҳ мана паспортое гирифтем. 17,780 сум скидка кард, правильно? Бале, ҳамин ёрдами ҳамин тарафи карта мо ёрдам мекунем. Вай ба худуш разбираться мекунад. Яко ҳама занако ҳамино қазор будем 2000 ва байни худушон разбираться. хуб, битиез паспортора 60,000 бигир, тарафи худат бигардон, 60,000 бигардон, илтимос ба азиз занакора бура видео кида партои мардум минатдорӣ кунад, чӣ қадар сум ҷамъ шуда бига. Шуд гап нест. Унҷа мақсад унҷа равам дар квартира ба иншоаллоҳ ҳамаҷо видео. Фақат 60,000 бура ки видео дер наша шери худо. Парвардигор шумо розӣ боша, раҳмат барои хизматоту акаҷон. 60,000 бура баъд чанд сум да картаи пони чанд сум ҷамъ гир шуда ё. Ваки мо гуфтем занако меран ҳамҷа видео. мегум буҷа бура гуфтам ҳамҷа видео мекунӣ ки на имконият наши павра қатшин оварди. Худои шумо розӣ боша. Хайр чӣ бигум? Иншоаллоҳ ба ҷоя ба видеоро мепартоем, гап нест. Гап нест ака, да паноҳи Аллоҳ. Гап нест шери худо. Хуб. салом алейкум акаҳо, хоҳарои муҳоҷир. Мо бо хоси худои таоло бо кӯмаки шумо дасти ёритонро дароз кардед. ба мо 176,000 ҷамъ шид. Мо 70,000-ашро бурда ба онҳо додем. 106,000 дигааш мондааст. мо ина паспортомонро гирифтем. бо кӯмаки шумо ба хоси худои таоло боқимондаашро байни худамон тақсим мекунем. ҳамин 3 нафар худоҷон хайри кадагиатонро ба даргоҳаш қабул бугардонад. шуморо соқу саломат ба пеши фарзандатон падару модаратон барад. ва шахсан ба акаи муҳаммад, акаи бобоҷон минатдории худамонро мерасонем. ва салом алейкум бародаро. ман кадоме ки дар ҳамин моддаҳо дасти ёрӣ дароз кард, бародар, хоҳару апаҳо, аз шумо 1000 бор миннатдорем. яки додагии шумо илоҳи миллион шавад. мана бо ёрии шумо мо рафтем, мана апаҳоро паспортошона гирифтем. то ҳамин рӯза общи маблағи ҷамъ шудагӣ дар карта 176,000 рубли урусӣ ҷамъ шуд. ва ин 176,000 рубли урусиро 70,000-ашро мо бурда дар дасти озарбойҷонот додему паспортҳоро гирифтем.
азарбайҷоно 17,000 дигашро ҳамчун тӯҳфа ба мани ҳамин хоҳарои апоҳо тӯҳфа карданд. мана иншоалло худо хоҳад пага мо мебарем апои хоҳароро ҷобаҷо мекунем. иншоалло мана соҳиби паспорт шуданд, иншоалло меран азуми кору бори зиндагии худошон мешаванд. ҳазор раҳмат ба ҳама, ба кас ки дасти ёрӣ дароз кард, бетараф нашуд. ҳазор раҳмат. мана брат амонатӣ овардам. мана дасти як нафара мана тақсим кардем, ишта тақсим кардем, ишта тақсим кардем, додем. шумо ба ҳазор раҳмат. дар ҳаққи падару модаратон иншоалло худо хоҳад дуогӯем ҳама вақт файзу баракати шумо зиёда гардонад. ҳамин хел ёрдамое ки мақсад мардум ба зарул мешад, шумо ҳама вақт пешрафи ҳамин коред. шумо ба худованд якатона миллион гардонад. кадом одаме ки дар ҳамин апоҳо саҳми хуша гузарон, ҳама вақт файзу баракааш зиёда гарду, ҳама вақт хурсандия бинад. ҳамана мо асарамо софӣ кардем. ба одамое ки дасти кӯмак ба мо расондан, ҳафтпушташона раҳмат кунад. худо соқу саломат ба пеши падару модара ба наздиконашон бурасонад. ҳазор раҳмат. мо ба кӯмаки шумо аввалаш худои таоло соҳиби паспорт шудем, ина соҳиби маблағ шудем, рафта аз пушти зиндагию камбудиумон мешавем. салом алайкум акайҷон, чӣ хел ки хоҳарам гуфтак, худованд аз шумо акай муродбек овардодак. мо минатдор ҳастем. раҳмат, худованд баракатот диҳад. майли акай бобоҷон, мана асарам соқӣ кардам, аку мерам акай аз сару рӯ мешам, рости гап гӯяд дароз мекушам ки бовар ку чашмом аз косахони сараш буромад. иншоалло хайр ба даргоҳаш қабул мешавад. омин. Аллоҳу акбар.